маълумот дар бораи нархҳои билетҳои самолёт дар моҳи январ феврал ай Федератсияи Россия ба Тоҷикистон вақте ки шумо як рӯз пас ду рӯз пас занг мезанед, нархҳо болову поён шидан мегирад. Дар як рӯз 10 маротиба официална нарха авиакомпаниҳо алиш мекунанд, поён мешавад, боло мешавад ва назар ба пештара ай 28 000 30 000 поён фуромадаги нархи билет ай 15 январ у тараф то охирои феврала. Ва нафарое ки ай Тоҷикистон сафар мекунед ба Федератсияи Россия, ай ҳозир харидории билетотона кунед. Ай Тоҷикистон билетҳои самолёт дар соли 2023 каме ба пештара арзон мешавад ба хотире ки андозшона кам кардагианд. Инчунин маълумот дар бораи рейсҳои автобус бениҳоят информатсияҳои зиёд шидестанд ки границаҳои Россия маҳкам мешаванд. Раҳмат ба ҳамон нафарое ки боварӣ карда харидории билет кардан аймо ва харидории билети автобус кардан ба ватан сафар кардан. Бародари азиз, ай кулли нафарое ки ба автобус сафар кардан норозигии худшона баён кардан бахшиш мепурсем дар соли 2023. Яъне байни мову шумо ягон хафагарӣ набоша. Рӯз то рӯз мо кӯшиш мекунем ки хатогиҳои худмонро бартараф бигардонем ва боварӣ дорем ки дар соли 2023 ширкати Хуҷанд Транссервис хатогиҳои худша ислоҳ мегардонад. Рейсҳои автобус то 30 декабри 2022 буд. Ай сабабе ки бениҳоят муроҷиатҳо зиёд буданд, дар соли 2023 ай 6 январ рейсҳоро бо мондем. 6 числа, 8 числа билети самолёт ҳарчанд паст ҳам нашида бошад ва ҳастанд мардуме ки имконияти дастрас кардан надоранд. Фаромӯш накунед як чизе ки вақте ки мобилизатсия сар шида буд, бародаро билет ба 30 40 50 ҳазора буд. Мо бетараф набудем ва дар бари ҳар як ғарибачаи тоҷик истодем ва азобам кашидем накашидем. Шумо ҳам ки бошед азобам кашиден накашиден, шумо рафтен расиден ба ватан. Бениҳоят зиёди зангҳое ҳастанд ки имконият надоранд ҳадди ақал ҳамин билети автобусам дастрас кунанд. Ба мушкилие ки шумо дучор шиден, ин мушкилӣ нестай. Мушкилие ҳамон вақте ҳастай ки яъне фарзандо кӯдакҳои майда берунда мондагианд дахини ки ҳамон маблағе ки шумо харидорӣ карден рафтен, ҳамон маблағам надоранд ки ба автобусам сафар кунанд. Ва он нафарое ки видео карден мана модарои тоҷик дар автобус азоб кашидестанд, мана кӯдакҳои тоҷик дар автобус азоб кашидестанд, ба шумо мерасонам ки дар ҳама видеоҳои худам ман пешниҳод мекунам ки кӯдакҳои майда, модаро, апаву хоҳарое ки саломатишон хуб нест, ба самолёт кӯшиш кунед равон кунед. Но бародарое ҳастанд ки занг мезананд ва гап мезананд ки шароит надоранд аму возможностеро ки ба самолёт равон кунанд. Ана ҳамон нафарҳо ба автобус мебиёянд, кӯдакҳои майдаро равон мекунанд, ё ки оилаҳои худшона ё ки падару модарое ҳастанд ки синну солшон ки рафтагиай сафар мекунанд. Ай хишишона не. Ва бо мерасонам барои шумо ки кадмое ки буҷет дорен, шумо метавонед ки ба самолёт сафар кунед. Ба нархҳои дастрас билетҳои самолётам менависем бародаро. Бениҳоят зиёди комментариҳоро мехонам. Фиреб карден, мошенникен, дувнимазорӣ гирифтен, раҳ да ҳичи гап набуд. Бародарои азиз, ман бениҳоят зиёд дар видеом гап мезанам ки возвращени народи нагирен Қазоқистонда бениҳоят зиёди бачаҳои тоҷика иштироф кардан. Ба кадом хотир? Ба хотире ки печатҳои фаршивӣ доранд зиёди мардум, ба хотире ки риоя намекунанд қонуну қоидаи Қазоқистона. ай сабабе ки мусор партофтан бидан рейсое ки ай тирезаи автобус мусор мепартоянд, штраф ба 7000 10000 мекунанд. Вақте ки шумо қонуну қоидаро риоя мекунед, иншаллоҳ шуморо касе намерасад. Шароит дорен, возможностон ҳаст. Ба самолёт билет гирен бе ягон мушкилӣ сафар кунем ба ватан. Автобус барои ҳамон нафарое ҳастанд ки шароит надоранд, буҷетшон намераса, азобам боша, машаққатам боша, мераванд, мерасанд ба Тоҷикистон. баъзеҳо ҳастанд ки солош қатъи имконият надоранд ки сафар кунанд ба ватан ба пеши падару модар. он нафарое буданд ки 5 рӯзу 4 рӯзу 6 рӯз дар рафтан расиданд, норозигӣ баён карданд. ман шукрона мекунам ки мо иқа имконият пайдо кардему муддати 6 рӯздам боша ҳамватанои худмона ба ватан баргардондем. ва айни ҳол гап рафтестай ки границаҳои Россияро маҳкам мекунанд. Паника набардорем. Ина ман барои чӣ шумода мерасонам ки шумо пешакӣ тайёр бошед. Айни ҳол фаҳмида намешавад ки пагаҳ чӣ гап мешавад. ба ҳамин хотир дар куҷое ки бошед набошед, саломат бошед, дар кадом гӯшаву каноре ки набошед дар намонед. ва бениҳоят зиёди бачаҳое ки гражданини Россия буданд, именно ҳамон вақте ки мобилизатсия шид,
ва возможност надоштанд ки ба самолёт ба 30,000 40,000 қати сафар кунанд ба ватан, благодаря ширкати Хуҷандтранссервис ба мушкилиам ки дучор шидан, но ба ватан баргаштанд. вақте ки шумо мехоҳем ба мушкилӣ дучор нашен, ҳатман нафарое ки бе документен, документотон соз нест, возвращен народи нагирен. баъд омада сафар кунен ай автовокзали Котелники ба автобус. як тоҷике ки пешравӣ мекуна, мо бояд фахр кунем ва мо бояд дастгирӣ кунем, на ки вая пас бизанем ё ки вая дилшикаста кунем. бародарои мо шумо кору фаъолият мекунанд, вақте ки шумо хатогиёшона мебинед, танқид накунен, реклама накунен. ман миннатдорам ай ҳамон бародарое ки занг мезананд, суҳбатҳои хуш мекунанд, бениҳоят хирсанд мешавам ва ман ҳамин чиз мотиватсия метиҳад ки ман рӯҳафтода нашавам ва давом тиём корма. благодаря ҳамон бародарое ки яъне дастгирӣ мекунанд. нархи патент дар Федератсияи Россия ба боло меравад дар соли 2023 ва нафарое ки депортатсияен, шумо штрафотона ҳатман биспорен. вақте ки шуморо штраф мекунанд, коғаз метиҳанд, штрафотона биспорен, то ки вақте ки шумо ба автобус сафар мекунед, ба мушкилиҳо дучор нашавен, ай граница шуморо нагардонанд. нафарое ки дар мошин штраф дорен, нафарое ки пешиход штраф дорен, метрода штраф дорен, автобусода штрафтон кардаган, штрафотона биспорен. кӯшиш кунед ки қонуну қоидаи Федератсияи Россияро риоя кунед. қонуншиканида даст назанен ки шуморо метавонанд як бор ду бор ҷарима кардагӣ бошанд, шуморо метавонанд ки визтона маҳкам кунанд ва шумо дигар наметавонед ба Федератсияи Россия омада. подписатсияро фаромӯш накунед ва классҳои худтона дариғ надоред.